Hadi bro bolas metani bro. Yod bro bro. Ya vaya ananas ya. Bro bro. Yod ilohi akti Давай, балам. Сёвш на камеру тар мекунӣ, об мепаронӣ. Молодец. Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, мо кӯча биромадем, баҳор шудаем, моям баҳор гуфта берун биромадем. Берун беҳад ҳаво хушрӯ, офтобак, ҳаво аҷоибот. Салмона чӣ хеле ки мебинем берун бировардем ша, иқа вай кард, хобш бурдаг офтобакда. Ва штем онҷа кӯдако пушти дом рафтан, хулиганӣ карда. Гуфтам хай иқа бозӣ кунан, ози соат 12 хонада авқот тайёр шудестай, хомшурбо кардам иқа. Ва мондум ша пастака кардам, мондум ша биромадам инҷа шишта. Дӯстони азиз, мо аллакай ай кӯча омадем. Обед кардем, кӯдакот обед додум. Шоҳрам низ обед карда нав рафтан. Ҷа стирка монда будам, ама стиркаи гирум, стиркаи нав партоям. Гӯем баъд халос мешем. Баъд ба ҳазур дам гирем. Имрӯз хела гӯем вай кардем, гаштем. Ман инҷа дар ваёи гувора буд. Аёдум биромада ки ино режими вайдамонум сабукда. Фақат чизои сиёҳа инҷа дар. Амахел. Дисе ложкаи дига
порошок меандозем стиркада. Порошокки гирифтаги нағз гӯям нормали асуба қаб бадам не хушру мешӯяд мағзоба бисёр мекуна неке нағза дига ягон камбудӣ надидистам шуна фақат хуб бигӯем тамом инаша офтоб мекунем дӯстони азиз ман инҷа полнисти тоза кардем пасудоӣ шудам плитаи тоза кардам инаша инҷа монам як бор ҳамон хона тоза кунам даҳани дара тоза кунем баъд тамом дӯстони азиз ман навракоина полнисти тоза кардам ҳама ҷоша гӯем шакидам полнисти даҳани дара ҳамая тоза кардам ҷогаи кӯдакои партфтум ҳози хоб ҳама нилуфарте ҷога броинака амхал дӯстони азиз ҳамин каси блога ба охир расонем бо пагоҳ нақшаҳо бисёр ҳастанд камтар алаф мондагӣ ҳаста мехоҳам ҳама алафҳои вай кардан чӣ мегӯянд ша хеле типа чебурекай кум хеле кардани ҳастам звола дар холодильник монда будам бинам агар мулоим шуда боша мемонам ша агар мулоим нашуда боша берун дамонам ша ки то ки вай сахт санг шуда истода дар морозилник монда будам ша мана якта звола бо пагоҳ насиб вай мебинед барфаш не сахт истода то пагоҳа мулоим меша баъд тинакш мекунем хали чебурек мешуша бо агар ки вай кна камик нагӯем бо якай дига зволачаи дига мегирам мемонам ин зволаи мантӯи денражени нилуфар буд морозилник дар монда будам истода хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худотонро эҳтиёт кунед ҳамаи шумои худо нигаҳбон бошад дӯстони азиз хайр